Ҷоникҷон, ҳамин нав бизнесе соз шида, сая бизнес ёфтагием ку, гарени баъд бизнеси натари мошния ку, рӯзашда 1000, 2000 доллар натари ғалтондестам. Рӯзашда? Ва, рӯзашда. И бизнес да гендай бад бизнес будай, Сафарҷон, даги ҷо кор кардеса? Ина бозор да савдо биромагием ку, нахели шоп шоп бора гузарондестам. Ами тиҷората ҳамин баракатш дига, Сафарҷон. Ва, амуро мегум, гандай баъд кориш кардестам, хеле рӯзашда 10,000, 2000 доллар. 1000 сомон қарза наметиҳӣ, ман қарза бар мегардонем, Сафарҷон. Рости гап, Ҷоникҷон, о савдо гарени бад систа. چرا امروز در دنیا دلی به درد نمیبینم من در بینی Салом алейкум, бародаро! Ту бордорӣ, дар Россия мехоҳӣ ба Тоҷикистон роҳӣ кунӣ ё ки дар Подмосковье, Москва омада наметонӣ, ин ҳамин номро дар занг бизан, миян, хечон боротон ай дастон мегиранд, ба Тоҷикистонам меёранд, аз ишхонагиётон месупоранд.